پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. имрӯз таҳти раёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат раиси шӯрои амният муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷлиси шӯрои амнияти кишвар баргузор гардид. дар кори маҷлис аъзои доимӣ ва аъзои шӯрои амният, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои низомӣ, роҳбарони баъзе вазорату идораҳои ҷумҳуриявӣ ва кормандони котиботи шӯрои амният иштирок намуданд. дар маҷлис ҳисоботи роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ оид ба фаъолияти мақомот ва сохторҳо дар соли 2025 шунида шуд. президенти мамлакат бо дар назардошти вазъи мураккаб ва зуд тағйирёбандаи ҷаҳон ба роҳбарону масъулин ҷиҳати таъмин намудани амнияти давлат ва ҷомеа, волояти қонун, мубориза бо ҷинояткорӣ, омодагии доимии қувваҳои мусаллаҳ, беҳтар намудани шароити хизмат ва зиндагии ҳайати шахсии ҷузъу томҳои ҳарбӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супоришҳои мушаххас доданд. диққати роҳбарони мақомоту сохторҳо ба бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта, алахусус дар самти содир намудани ҷиноятҳои мансабӣ ва дигар қонунвайдонкуниҳо ҷалб карда шуд. таъкид гардид ки ҷиҳати ҳифзи сарҳади давлатӣ, пешгирӣ кардани ҷиноятҳои террористиву экстремистӣ, қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи минашадор, ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ ва мубориза бар зидди онҳо чораҳои қатъӣ андешида шаванд. ҳамчунин роҳбарони сохторҳои низомӣ вазифадор карда шуданд ки фаъолияти худро ҷиҳати тарбияи кадрҳо, интихоб ва ҷобаҷогузории дурусти онҳо, омода намудани мутахассисони соҳибкасб дар самти истифодаи таҷҳизоту технологияҳои муосир, рушди саноати мудофиавии кишвар, рақамикунонӣ ва таъмини амнияти киберии давлат, инчунин баландбардоштани сатҳи касбият, ватандӯстиву ватанпарастӣ, ҳисси миллӣ ва таҳкими худшиносию худогоҳии хизматчони ҳарбӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба таври ҷиддӣ тақвият бахшанд. оид ба масъалаҳои дар ҷаласаи шӯрои амният муҳокима шуда, қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. ҳар хишт рамзи эътимод ба фардо, ҳар бино қадаме ба сӯи пешрафт, ҳар заҳмат сармоягузорӣ ба ояндаи миллат, роҳҳои нав, пулҳои азим, мактабҳои муосир, корхонаҳои истеҳсолӣ, ҳама нишонаи иродаи қавӣ ва рушди боэътимоди мамлакат. баҳор наздик аст, мавсими меҳнату баракат фаро мерасад. дар тамоми гӯшаҳои кишвар омодагии ҷиддӣ ба мавсими кишту кор идома дорад. техникаҳои кишоварзӣ аз ташхис ва таъмири пурра гузашта барои баромадан ба саҳро омодаанд. ҳадаф истифодаи самараноки замин, баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва таъмини амнияти ғизоӣ дар кишвар. қадамҳои устувор, нигоҳи қавӣ ва иродаи шикастнопазир. имрӯз сарбозону афсарони шуҷоъ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ дар сафи ҳифзи марзу буми ватан қарор доранд. ҳадаф амният, субот ва ояндаи дурахшон. ободонӣ, беҳдошти муҳити зист ва сабзгардонии ватан. даст ба даст барои табиати пок, қадам ба қадам ба сӯи тоҷикистони сабз. идомаи корҳои сабзгардонӣ дар кишвар. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. дар шаҳри душанбе бо иштироки муовини сарвазири кишвар Дилрабо Мансурӣ ҷаласаи кории ҳайати комиссияи ҷумҳуриявии озмуни шоҳномахонӣ баргузор гардид. озмун бори аввал баргузор гардида, ҳадафи он арҷгузорӣ ба мероси безаволи адабии миллат ва омӯзиши амиқи
дар шаҳри душанбе таҳти раёсати муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон дилрабо мансурӣ ҷаласаи кории ҳайати комиссияи ҷумҳуриявии озмуни шоҳномахонӣ баргузор гардид. таъкид гардид ки озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар доираи иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардида ҳадафи он арзгузорӣ ба мероси безаволи адиби миллат ва омӯзиши амиқи шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ мебошад. гуфта шуд ки ҳангоми омодасозии иштирокчиён ба дарки амиқи муҳтавои шоҳнома, фарҳанги баланди қироат, риояи меъёрҳои забони адабӣ ва таҳкими ҷаҳонбинии миллӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шавад. дар идомаи ҷаласа ҷадвали баргузории 4 даври озмун барои солҳои 2026 мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҳамин тартиб даври якум дар моҳи март, даври дуюм дар моҳи апрел, даври сеюм дар нимаи дуюми моҳи сентябр ва даври чорум дар нимаи якуми моҳи декабр баргузор мегардад. озмуни шоҳномахонӣ идомаи мантиқии сиёсати фарҳангпарваронаи пешрои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, дар ин замина нашр ва тақдими 1,7 миллион нусха шоҳнома дар ҳар хонаводаи тоҷик ҳамчун иқдоми муҳими фарҳангӣ арзёбӣ гардид ки ба таҳкими худшиносӣ ва густариши фарҳанги миллӣ мусоидат менамояд. озмун на танҳо воситаи кашфи истеъдодҳои нав дар бахши қироат ва суханварист, балки омили муҳими баланд бардоштани сатҳи маънавиёт, ифтихори ватандорӣ ва эҳсоси худогоҳии миллӣ дар ҷомеа ба шумор меравад. дар фарҷом таъкид гардид ки баргузории озмуни шоҳномахонӣ иқдоми муҳим дар роҳи эҳёи суннатҳои асили миллӣ буда, омӯзиши шоҳнома на танҳо шиносоӣ бо таъриху фарҳанги ниёгон, балки василаи муассири тарбияи насли худшиносу ватандӯст мебошад. аз масъулон даъват ба амал оварда шуд ки шаффофият, адолат ва сатҳи баланди ташкилиро дар тамоми марҳилаҳои озмун таъмин намоянд. ҳамасола бо мақсади саривақт гузарондани кишти зироати кишоварзӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ корҳои санҷишию омодасозии техникаву мошиновоти кишоварзӣ ба роҳ монда мешаванд. дар ҳамин заминам кишоварзону механизаторони ноҳияи Фархор барои оғози мавсими нави киштукори баҳорӣ омода дида техникаҳои худро аз санҷиш мегузаронанд. гузориш дар ин хусус. дар баргузории маъракаи хати тайёри техника ки дар ноҳияи Фархор сурат гирифт, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, масъулони вазорати кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолӣ ва дигар фаъолони соҳа ширкат варзида аз ҳолати кории техника ва мошиналоти кишоварзӣ дидан карданд. зимни санҷиш маълум гардид ки техникаву мошиналоти кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ба мавсими нави кишту кори баҳорӣ ҳамаҷониба омода мебошанд. дар ноҳияи Фархор 601 адад тракторҳо мавҷуд аст ки аз ин 151 ададаш техникаҳои байни қаторӣ мебошад. 252 ададаш техникаҳои нақлиётӣ мебошад ки аз он ҷумла култиваторҳо 151 адад, тухмипошакҳо 100 адад мебошад ки аз ин 95 ададаш тухмипошакҳои барои кишти зироатҳои техникӣ, 8 ададаш селкаҳои муосир барои киш кардани зери плёнка мебошад. баъд аз шиносоӣ аз ҳолати кории техника ва мошиналоти кишоварзӣ, меҳмонони чорабинӣ бо кишоварзону механизаторон ҷамъ омада зикр доштанд ки таъмини амнияти узуқавурӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад, аз фаъолияти босамари деҳқонону кишоварзон ва механизаторон вобастагии зич дорад. дар ин росто зарур шуморида шуд ки механизаторон техникаҳои худро сари вақт аз санҷиш гузаронида омодаи кори саҳро кунанд. бо дар назардошти таъмини хоҷагиҳои хурду бузурги ноҳия бо тухмии аълосифат, саҳми хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои тиҷоратии тухмипарварии ноҳия назаррас мебошад. дар майдони 50 гектар кишти навъи лима ва лазер кишт кардем ки аз он ҳосили хуб ба даст оварда 45-50 сенери ҳосил ба даст меорем ва тухмиро захира карда ба хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ноҳия ва берун аз ноҳия дастрас мекунем. сипас ба чанд нафар механизаторони фаъол ки бо фаъолияти аҳлонаи худ дар таъмини амнияти узуқавурии кишвар сами арзанда мегузоранд, тӯҳфа ва ифтихорномаҳо супорида шуд. дар ин рӯз намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳолати феълии пойгоҳҳои обкашии ноҳияи Фархор дидан намуданд. зимни шиносоӣ аз омодагиҳо ба мавсими нави обёрӣ гуфта шуд ки айни ҳол таъмири пойгоҳҳои обкашӣ ва агрегатҳо идома дошта, рӯзҳои наздик пурра ба анҷом мерасад. нақшаи корҳои тоза кардани забуру закашҳо ва каналҳои обрасонӣ ба итмом расида, омодагиҳо ба мавсими нави обёрӣ дар сатҳи зарурӣ мебошад. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор.
бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ёвон иншооти гуногун таъинот мавриди истифода қарор гирифтанд. ин иқдом дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ва рушди инфрасохтори ноҳия амалӣ карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор иншооти муҳими истеҳсоливу иҷтимоӣ ба истифода дода шуд. Корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома доранд. дар доираи ин тадбирҳо нахуст хати нави истеҳсолӣ дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Гач мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. корхона бо технологияҳои муосир ҷиҳозонида шуда иқтидори истеҳсолӣ то 1.5 миллион дона хишти гаҷӣ дар як солро дар бар гирифта бо таъсиси 18 ҷойи кори доимӣ ба рушди саноати маҳаллӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо масъолаи сохтмонӣ мусоидат менамояд. сипас фаъолияти гармхонаҳо ва боғи намунавии хоҷагии деҳқонии Қамбарӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар ин ҷо бо истифода аз усулҳои муосири агротехникӣ парвариши лимӯ, афлесун ва мандарин роҳандозӣ гардида обёрии қатрагӣ барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ татбиқ мегардад. дар идома варзишгоҳи муосир дар деҳоти Ситораи Сурх, бинои иловагии таълимии назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17, зеристгоҳи барқии Ёвон, толори варзишӣ ва майдончаи бозии футбол мавриди истифода қарор гирифта ба фаъолияти чанд иншооти нав оғоз бахшида шуд. дар доираи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон дар назди 17 муассисаи таълимӣ сохтмони синфхонаҳои иловагӣ ва биноҳои иловагӣ бо маром идома дорад ва синфхонаҳои иловагӣ, биноҳои иловагӣ бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорони ватанӣ ва бо ташаббуси саҳми маҳал мебошад. дар маҷмӯъ корҳои бунёдкорӣ дар ноҳияи Ёвон, бозгӯи худшиносии миллӣ, масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва пуштибонии ҳамаҷониба аз сиёсати созандаи роҳбари давлат буда барои истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ фазои мусоиди созандагӣ фароҳам меоранд. бо мақсади вусъати корҳои омодагӣ ба маъракаи кишту кори баҳорӣ дар ноҳияи Ёвон тибқи нақшачорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо иштироки муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, техникаю мошинолоти кишоварзӣ пас аз санҷиши мутахассисони соҳа ба хати тайёр гузошта шуд. зимни боздид аз ин тадбир ва ташкили гӯшаи намоишгоҳ таъкид шуд ки техника мушкилкушҳои аҳли заҳмат буда кишти саривақтӣ анҷом додани қоидаҳои агротехникӣ, парвариши зироат ва оянда аз он ба даст овардани ҳосили дилхоҳ аз кори ҳар як механизатор ва таъмини техникаю мошинолоти соҳа вобастагии амиқ дорад. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, ноҳияи Ёвон, Ахбор. солҳои 1993-2026 инак 33 соли қадами устувор дар роҳи мукаммалгардонии низомӣ ва ташкили сипари боэътимод. таъсисёбии артиши миллӣ ки зодаи даврони истиқлолият аст, имрӯз дар фазои сулҳу суботи кишвар бо рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ таҷлил мегардад. мардуми тоҷик дар симои қувваҳои мусаллаҳ ҳомию муҳофизи худро дида рӯ ба бунёдкорию созандагӣ мениҳанд ки ин ҳама дар маҷмӯъ аз сиёсати дурандешонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ибтидо мегирад. таваҷҷӯҳ намоед. назари кӯтоҳ ба таърихи ояндасоз эътимоди комили давлати тоза истиқлолро бо пояи устувори давлатдорӣ бозгӯ менамояд. 33 соли қадами устувор дар роҳи мукаммалгардонии нерӯи муҳофизатӣ ва ташкили сипари боэътимод. комилсозии қушунҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки зодаи даврони истиқлол аст, дар замони рӯ ба рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуҷуд омада. он бо ҷорӣ намудани низоми нави ҳифозатӣ то ба имрӯз чун сипари асосии давлату миллат хизмат менамояд. артиши миллӣ дар даврони ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ таъсис дода шуд то ба имрӯз артиши миллӣ тавонист яке аз артишҳои миллии пурқудрат табдил ёбад.
ёдоварии пайваста аз тариқи ташаккулёбӣ ва марҳилаҳои тай шуда умуман раванди асоснокунии нерӯи муҳофизатӣ ки имрӯз аллаки артиши миллӣ муаррифӣ мегардад на бо асоси базавӣ балки бо рӯйдоду омилҳои дигари тақдирсоз аз рӯи рӯҳияи баланди хештаншиносӣ ва садоқат ба ватан мукаммал гардид. дар ҷараёни тариқи ташкилёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ки заруратро чун кишвари соҳиби истиқлол ба вуҷуд овард, пояҳои ҳифозатӣ аз ҷумла ҷузутомҳои мухталиф ташкил шуда дар замони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо муҳайё намудани имконоти муосири хизмату дифои арзишҳои миллӣ иқтидори муҳофизатӣ мукаммал гардонда шуд. қадамҳои устувор дар роҳи барқарор намудани суботу оромии ҷомеа, тақвияти сохти конститутсионии кишвар ва дар натиҷа ташкили нерӯи боэътимоди муҳофизатӣ, тавлиди як ниҳоди комили муҳофизатӣ ки имрӯз боиси ифтихори давлатдорӣ аст. дар ин давра аз рӯи марҳилаҳои муайян ба даст омад. асос он аст ки барои ташаккули қудрати муҳофизатӣ умуман заминае вуҷуд надошт. дар замони навини давлатдории тоҷикон ки ҷумҳурии соҳиби истиқлолро вазъи печидаи ҳарбӣ, сиёсӣ ё худ муноқишаҳои дохилӣ фарогир буд, Тоҷикистони тоза истиқлол дар пайи фарогир намудани субот дар кишвар бо роҳбарии фарзанди бароманди сарзамин ба мукаммалсозии иқтидори қувваҳои мусаллаҳ шурӯъ намуд. ҳамин тариқ ташкили сипари боэътимоди муҳофизатии ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо бо иродаи қавӣ оғоз шуд. роҳбарияти давлату ҳукумати Тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини таъсисёбии артиши миллӣ дар самти фароҳам овардани заминаҳои муосири меъёрии ҳуқуқӣ, асосҳои зарурии моддию техникӣ, ташаккул ва такмили сохтори идоракунии ҷузутомҳо, бунёду навсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии инфраструктур, инчунин таълиму тарбияи мутахассисон ва кадрҳои баландихтисос тадбирҳои зиёдеро амалӣ намуд. ҳоло иқтидори мудофиавии ҷузутомҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози таъминот бо кадрҳои соҳибтахассуси ҳарбӣ ва техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ хеле мустаҳкам гардидааст. марҳала ба марҳала қисму воҳидҳои ҳарбӣ навтаъсиси артиши миллии мо бо техникаву воситаҳои ҳарбӣ яъне муҷаҳҳаз гардонда шуданд. имрӯз нишондиҳандаи яъне қудрати ҳарбии кишвари мо дар доираи радабандии иқтидори ҳарбии ҷаҳонӣ рӯз то рӯз меафзояд. яъне зинаҳои боло меравад ки аз омодабошии баланди ҷангии қисму воҳидҳои ҳарбӣ тобеи қувваҳои мусаллаҳ, муҷаҳҳазгардонии онҳо бо техникаву воситаҳои ҳарбии муосир ва ҳамзамон зарфияти баланди касбии ҳайати шахсии афсарону сарбозон дарак медиҳад. аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ таъминоти қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо техникаи ҳарбӣ дар маркази диққати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор гирифта. дар муддати солҳои соҳиби истиқлолӣ бо маблағгузории ҳукумати мамлакат техникаҳои муосири ҳарбӣ ва таҷҳизоти замонавии муҳофизативу ҷангӣ дастрас гардидааст. ҷорӣ намудани низом, тақвияти иқтидор ва пуррасозии базаи моддию техникии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони устуворсозии қадамҳои давлатдорӣ дар самти рушди иҷтимоиву иқтисодӣ амалӣ карда шуд. замони соҳиби истиқлолӣ барои ҳомиёни ватан ки имрӯз дорои иқтидори комили муҳофизатӣ мебошанд, давраи мутобиқшавӣ ба меъёрҳои муосир ва комилгардонӣ дониста мешавад. дар ин давра бо таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ҷузу томҳо бо сохторҳои муҳим мукаммал гардида, ҳамаи он бо технологияи замонавии санҷишиву муҳофизатии ҳарбӣ, алоқа ва лавозимоти пешқадам ҷиҳозонида шудааст. айни ҳол мукаммалсозии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳким ёфта, дифои арзишҳои миллӣ, сулҳу субот аз рӯи таҷрибаи бои афсарону аскарони соҳиблаёқат таъмин карда мешавад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама давраҳои бунёдии худро нуқта гузошта ба марҳилаи нави мувофиқасозии сохтори худ ба воқеияти амнияти байналмилалӣ ва минтақавӣ расидааст. дар давраи ташаккул ва мукаммалгардонӣ қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо такя ба сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба як нерӯи аслии муҳофизатӣ ба сипари миллӣ табдил ёфт ки чун иқтидори боэътимоди миллат пазироӣ мегардад ва Тоҷикистон бо пойдории оромиву субот кишвари мустақилу тавоно ва қудратманд дар минтақа низ баҳо мегирад. артиши миллӣ омили устувории давлат бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Хоруғ ва Бухтар кормандони касбу кори гуногун аз шароити будубошу афсарони сарбозони қисмҳои низомӣ дида намуданд. ҳадаф аз ин иқдом арҷгузорӣ ба хизматчиёни ҳарбӣ ва ошноӣ бо шароити хизмат дар қисмҳои низомӣ арзёбӣ мегардад. гузориш дар ин хусус.
бари арҷ гузоштан ба шабзиндадориҳо ва ҷасорату мардонагии ҷавонписароне ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар адои хизмат доранд, якзумра модарон аз шаҳри Хоруғ ба оёдати сарбозон рафта, аз ҳолу аҳвол ва шароити будубоши онҳо аз наздик шинос гардиданд. зикр гардид ки ҳукумати мамлакат дар доираи барномаҳои рушди қувваҳои мусаллаҳ ба ҷиҳати ба мактаби воқеии омодасозии муҳофизони ватан табдил додани ҷузъу томҳои низомӣ аз ҳамаи захираҳо истифода мекунад, зеро дар марҳилаи имрӯзаи рушди давлатдории миллӣ фазои орому осудаи ватан ва таъмини амнияти давлат ва ҷомеа аз сатҳи масъулиятшиносӣ ва садоқати афсарону сарбозони қаторӣ вобаста мебошад. аз ин хотир ҳар афсару сарбоз ва ҳар ҷавоне ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил шуда савганди ҳарбӣ ёд мекунад, ҳамеша дар хотир дошта бошад ки хизмати ҳарбӣ пеш аз ҳама иродаи матин, донишу маърифати муосир ва эҳсоси садоқату самимият ба халқу ватанро табдил менамояд. аёдати сарбозон рамзи қадршиносӣ ва дастгирии онҳост ки дар ҳифзи марзу буми ватан содиқона хизмат менамоянд. ман сарбози қатори мардонзода ҷаҳонгири соҳроб, зода ва истиходаткунандаи шаҳри душанбе тӯли 1 сол мешавад ки дар қисми ҳарбии 04 шаҳри Хоруғ адои хизмати ҳарбӣ намода истодам. боиси хурсандист ки имсол ҷумҳурии Соҳибисхони Тоҷикистон ҷашни 33-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистонро ҷашн мегирад. воқеан ҳам мо сарбозон имрӯз насли хушбахти замонем, зеро бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат имрӯз мо соҳиби чунин шароитҳои замонавӣ гардидаем. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи рангини консертӣ манзури сарбозону афсарон гардид. артиши миллӣ такягоҳи боэътимоди ватан таҳти ҳамин унвон дар доираи таҷлили арзанда аз 33-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори масъулини Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар қисми ҳарбӣ қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар чорабинии фарҳангӣ маърифатӣ баргузор карда шуд. зикр гашт ки артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазъияти печидаи сиёсии кишвар ва минтақа таъсис ёфта бо гузашти 33 соли ҷаҳду талошҳои бесобиқаи роҳбарияти ҳукумати кишвар ба хусус раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳила ба марҳила ба нерӯи бузург ва мусаллаҳ табдил ёфта, иқтидори ҳифзи марзи кишвар, таъмини амнияту суботи мамлакат ва муқовиматро ба пуррагӣ соҳиб гардидааст. боиси ифтихор аст ки сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин шароитҳоро барои мо фароҳам овардааст. ҳамин гуна шароитҳо мо сарбозону афсаронро водор мекунад ки марзу буми ватанро ҳамеша ҳимоя кунем. иштирокдорон дар ин чорабинӣ аз толори варзишии сарбозон ки бо шароити муосир ва таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ пурра ҷиҳозонида шуда барои машқу тамрини сарбозон мутобиқ гардонида шудааст дидан намуданд. ҳамчунин аз синфхонаҳои машғулиятгузаронӣ, хобгоҳи сарбозон ва дигар иншооти ёрирасон боздид карданд. дар анҷоми чорабинии идона ҳамчун рамзи эҳтирому арҷгузорӣ ба садоқату шуҷоатмандӣ хизмати содиқона ба халқу кишвар гурӯҳе аз афсарону сарбозон аз ҷониби Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо сипосномаву ифтихорномаҳо қадршиносӣ шуданд. тадбири дигаре ки дар ин рӯз сомон дода шуд, оростани хони идона ва пешниҳоди барномаи ҷолиби фарҳангӣ буд ки боиси рӯҳбаландии афсарону сарбозон гардид. нашавандӣ ва қучоқи он ҳамчун зуҳуроти номатлуби аср ҷаҳонионро ба ташвиш оварда мубориза алайҳи он дар мадди аввали фаъолияти давлатҳо ва созмонҳои бонуфуз қарор дорад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии маводи нашовар бахусус дар сарҳади давлатӣ назорат пурзур мегардад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ошкору пешгирӣ намудани қочоқи маводи мухаддир муқовимати беамонро ба роҳ мондааст. зеро гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткори фаромиллӣ бо истифода аз марзи тӯлонӣ бо Афғонистон ба ин ҷиноят даст мезананд. дар натиҷаи амалҳои ҷинояткоронаи онҳо ҳазорҳо нафар гирифтору мубталои бемории нашамандӣ гардида ба ҳалокат мерасанд, наздикону пайвандони хешро ба бадбахтию хонавайронӣ рӯбарӯ месозанд. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, аъзои гурӯҳи Нашаҷаллоби фаромиллӣ, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Халидинов Тӯйчибек Қирғизбекович, соли таваллудаш 1987, зода ва сокини ноҳияи
ноҳияи ҷайҳуни вилояти Қатлон ва ду нафар шарики ҷиноятии ӯ шаҳрвандони яке аз кишварҳои Осиёи Марказӣ Умаров Абдувоси Абдулҳаевич ва Псанбаев Мурат Эрғали Углӣ бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир дастгир карда шуданд ва аз онҳо ба миқдори махсусан калон 20 килограмм маводи мухаддири нави ҳашиш дарёфт ва мусодира гардид. Гурӯҳи ҷиноятӣ қасд дошт маводи мухаддирро тариқи гузаргоҳи сарҳадии Ойбеки ноҳияи Мастшои вилояти Суғд ба хориҷи кишвар интиқол диҳад. Зимни чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ аз рӯи нишондодии Хайриддин Автучибек Қирғизбекович маълум гардид ки номбурда ҳангоми дар маҳбас қарор доштанаш дар Федератсияи Россия бо шаҳрванди хориҷӣ бо номи Қосим шинос шудааст. Баъди ба озодӣ баромадан Хайриддин Автучибек ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба кишвари ҳамсоя рафта дар он ҷо Қосимро пайдо намудааст. Дар яке аз вохӯриҳо онҳо оид ба ташкили канали қочоқи маводи мухаддир аз Афғонистон тавассути Тоҷикистон ба хориҷа созиш карданд. Тибқи маслиҳати пешакӣ Хайриддин Автучибек маводи мухаддирро тариқи сарҳади давлатӣ дар минтақаи назди марзии ноҳияи ҷайҳуни вилояти Қатлон аз қочоқбарони Афғонистон бо номҳои Аҳмад ва Ҳоҷӣ дастрас намудааст ва онро бо автомашинаи шахсияш ба ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд интиқол дода дар махфигоҳ воқеъ дар километри 321 шоҳроҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ пинҳон кардааст. Ман қатиб Қосим дар Россия шинос шудагиам дар ҳамаи терманда. Мара Қосим гуфт ки як одам Аҳмад афғона меояд бора мепартова ҳамун бора бугид биё да рай мачон да партош ӯ баъда и партофтан бо 100 килога наркотика мепартова баъда и кор наркотика гирифтам бор кардам дар мошинам соати 10 шаб буда қимсангир бирмадам гирифтам овардам рай мачон да партофтамаш гаштам хона рафтам айба як рӯз мегзара одамои амният меоян меқапанам мебаранам. мувофиқи маълумотномаи шуъбаи ташхисии криминалистии раисати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маводи нашовари мусодирашуда нави ҳашиш буда вазни умумияш 20 килограммро ташкил медиҳад. оид ба ҳолати мазкур бо дастрасии қисми 1 моддаи 32 қисми 5 моддаи 36 ва банди д қисми 4 моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида марди тафтиши пешакӣ қарор дода шуд. баъди ба анҷом расидани тафтишоти пешакӣ барои қабули қарори қонунӣ парвандаи ҷиноятӣ ба мақомоти судӣ пешниҳод гардид ки дар натиҷа бо ҳукми суди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Хайриддин Автучибек Қирғизбекович ба муддати 18 сол, Умаров Абдувоси Абдулҳаевич ба муддати 19 сол ва Псанбаев Мурат Эрғали Углӣ ба муддати 14 сол аз озодӣ маҳрум карда шуданд. бояд ҳар як шаҳрванди кишварамон бо зоҳир намудани ҳушёрию зиракӣ ва эҳсоси ватандӯстӣ ба кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар пешгирӣ ва ошкор сохтани ҷинояткорӣ аз ҷумла қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир кӯмак расонад. фаромӯш набояд кард ки ҳифзи ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зимни гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва санҷишҳо дар ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ муайян карданд ки дар яке аз фирмаҳои мурғпарварӣ ҳисобкунаки барқӣ ба таври худсарона ва ғайриқонунӣ қатъ гардида нерӯи барқ берун аз ҳисобкунак истифода мешудааст. нисбат ба ҳолати мазкур тибқи талаботи қонунгузорӣ чораҳои дахлдор андешида шуданд. дар ҷараёни корҳои фаҳмондадӣ ва санҷишҳо дар ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ муайян гардид ки дар яке аз фермаҳои мурғпарварӣ ҳисобкунаки барқ ба таври худсарона қатъ гардида нерӯи барқ берун аз ҳисобкунак тавассути пайвасти ғайриқонунӣ истифода мешудааст. нисбат ба ҳолати мазкур тибқи талаботи қонунгузорӣ чораҳои дахлдор андешида шуданд. зимнан ба баланд бардоштани сатҳи огоҳии шаҳрвандон ҷаҳди пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ риояи талаботи қонунгузорӣ ва таҳкими фарҳанги сарфакоронаи истифодаи энергия таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки бо дар назардошти афзоиши талабот ба нерӯи барқ дар фасли зимистон ба истифодаи сарфакорона ва оқилонаи он муносибати ҷиддӣ зоҳир намоянд. бо мақсади таъмини истифодаи самаранок ва оқилонаи нерӯи барқ инчунин баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқию техникии аҳолӣ оид ба риояи меъёрҳои истифодабарии таҷҳизоти барқӣ дар давраи зимистон мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аз ҷумла дар ноҳияи рӯдакӣ корҳои фаҳмондадиҳиро баргузор намуданд. дар ҳафти баргузории чорабиниҳо ба сокинон ва кормандони муассисаҳои давлатӣ
тавсияҳои муфид оид ба тарзи дурусти истифодаи таҷҳизоти барқӣ, пешгирии сарфи аз ҳад зиёди нерӯи барқ, риояи қоидаҳои бехатарӣ ва истифодаи манбаъҳои алтернативии энергия, аз ҷумла насби панелҳои офтобӣ пешниҳод гардид. ҳамзамон зимни вохӯриҳо таваҷҷӯҳи махсус ба шарҳу тавзеъи тағйиру иловаҳои ворид гардида ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда шуд. Ба иштирокчиён моҳияти ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ шарҳ дода шуд. дар ноҳияи балҷувон ба рушди инфраструктураи сатҳи маҳал таваҷҷӯҳи махсус равона шудааст. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, таъмини рушди соҳаҳо ва фароҳамсозии зиндагии шоистаи мардум дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия марҳила ба марҳила иншооти мухталиф бунёд ва ба истифода дода мешаванд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. дар ноҳияи балҷувон вобаста ба омодагиҳои сатҳи баланд оиди истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва татбиқи ҳадафҳои созанда дар ин самт имкониятҳои беҳтари зиндагӣ ва шароити арзандаи фаъолият барои сокинон дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия фароҳам гардидааст. Сафедчашма аз шумори ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳияи Балҷувон аст. Бо мақсади таъмини рушди инфраструктури деҳот, танҳо дар ҳудуди ин ҷамоат давоми 5 сол, яъне то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, бунёди 41 иншооти гуногун таъинот нақшагузорӣ шуда буд, ки токунун 28тои он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар боқимонда корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. баҳри таъмини зиндагии босаодати мардум дар ҳудуди деҳот, муассисаҳои наву замонавии таълимӣ бо фароҳамсозии имкониятҳои муосири илмомӯзӣ, инчунин бо назардошти дастрасии аҳолӣ аз хизматрасониҳои арзандаи тиббӣ, марказҳои саломатӣ бо дастгоҳҳои зарурӣ муҷаҳҳазонидашуда, клуби фарҳангӣ, майдонча ва толору муассисаҳои гуногуни варзишӣ ва чандин иншооти муҳими дигар мавриди истифода қарор дода шуда, чунин раванди бунёдкориву ободониҳо мароми тоза дорад. давра ба давра бо ифтитоҳи иншооти гуногунтаинот дар ноҳия рушди соҳаҳо таъмин гардида, сатҳи некуаҳволии сокинон низ ба тадриҷ беҳбуд ёфта истодааст. дар ноҳияи Балҷувон 15 та муассисаи таълимӣ сохта ба истифода дода шуд ва аз он ҷумла то давраи 35-солагии истиқлолият 7 муассисаи таълимии дигар ба нақша гирифта шудааст, ки айни ҳол сохтмон дар муассисаҳои таълимӣ рафта истодааст. аз он ҷумла муассисаи таълимие ки барои 240 хонанда ва 7 синфхона дар деҳаи симчашмаи ҷамоати сафедчашмаи ноҳияи Балҷувон қарор дорад ва то 35-солагии истиқлолият мавриди истифода қарор дода мешавад. ҷиҳати боз ҳам тақвият бахшидани раванди созандагиҳо ва татбиқи идомаи ҳадафҳо дар деҳаи симчашмаи ҷамоати деҳоти сафедчашма бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони маҳаллӣ чорабинии маърифатӣ доир шуд. дар ибтидо аз рӯи лоиҳа роҳи маҳаллии мунфаршаванда, ки дар ҳудуди деҳаи симчашма ва ҳомиён маҷмӯан масофаи 12 километрро ташкил медиҳад, муаррифӣ гардид. طبق اطلاع راههای تجدید شونده مرکزی دهه‌ها را با راه مرکزی می‌پیوندد. همزمان بنیاد یک پل ماشین‌گذار نیز در نظر داشته شده است. پس از بنیاد پل و راه مذکور که طبق لایحه تا ماه سپتامبر سال جاری به اتمام می‌رسد، مشکلات چندین ساله ساکنان را برطرف می‌سازد. در ادامه نمایش نمونه هنرهای دستی اشتراکیان دور ناحیوی آزمون کدبانوی بهترین عبارت از محصول هنر بافندگی و دوزندگی بانوان، انواع گوناگون طعام‌های ملی، افشوره‌ها و دیگر دستاوردها پیشنهاد کرده شد. پس از تماشای نمایش ادامه چورابینی در تالار کلوب فرهنگی نوبنیاد جریان یافت. اسنای برآمد اشتراکداران با یادآوری از نکته‌های پیام راهنماساز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و دایر به سال 2026 اعلان گردیدن سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی اندیشه‌رانی نموده برای باز هم رونق بخشیدن آبادانی‌ها و اجرای پررو و با صفت هدف‌های سازنده نقشه‌های مشخص راه‌اندازی گردید. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه بلجوان، اخبار. корхонаи коркарди гиёҳҳои шифобахши ҷамъияти саҳомии кушодаи авитсена фаъолияти худро дар самти истеҳсол ва бандобасти маҳсулоти дороворӣ бо истифода аз 50 намуди гиёҳҳои шифобахш ки дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мероянд ба роҳ мондааст. то соли 2025 маҷмӯи умумии маҳсулоти истеҳсол намудаи корхона ба зиёда аз 500 номгӯ расида, ин нишондиҳанда аз рушди босубут ва тавсияи иқтидорҳои истеҳсолии он шаҳодат медиҳад. гузориш дар ин хусус.
корхонаи коркарди гиёҳҳои шифобахши ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи ависена самти фаъолияти худро то сатҳи ниҳоии коркард намудани ашёи хуми маҳаллӣ бароҳ мондааст. дар робита ба эълон гардидани саноати кунонӣ бо суръати кишвар таҳкими фаъолият ва вобаста ба афзоиши талабот ба нақша гирифта шудааст. ҳоло коргарону мутахассисони соҳибтаҷриба дар ҷодаи коркард истеҳсол ва бандобасти маводи доруворӣ ва косметологӣ бо истифода аз гиёҳҳои шифобахши бадахшон машғул ҳастанд. маҷмӯи маҳсулоти истеҳсол намудаи ависена барои бемориҳои дарунӣ, диабети қанд ва касалиҳои пӯст пешкаш гардида равғанҳо, малҳам, хока ва чойҳои гиёҳӣ ба муроҷиаткунандагон дастрас карда мешаванд. маҳсулоти корхона дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар талабгорони худро дорад. корхонаи коркарди гиёҳҳои шифоии бадахшон соли 2024 корро сар кард. дар давраи ҳозир зиёда аз 50 намуди гиёҳҳо маҳсулот мо мебарорем. ҳамаи маҳсулоти мо аз гиёҳҳои шифобахши бадахшон тайёр карда мешавад. раванди истеҳсолот дар корхона бо истифода аз дастгоҳҳои муосир ба роҳ монда шуда, кормандон пас аз ҷамъоварии гулу гиёҳ онро ба таври пурра коркард намуда баъди бандобаст ба бозор пешниҳод мекунанд. дар оянда нақшаи мо аз он иборат аст ки мо бояд маҳсулоти бисёртар тайёр кунем. гиёҳҳое ки то ҳозир коркард нашуда истанд, мо аз онҳо истифода бурда барои дигар касалҳое ки дар миқёси вилоят бисёранд, барои онҳо маҳсулот тайёр кунем. табиати нотакрори бадахшон ки бо растаниҳо ва гиёҳҳои шифобахши худ маъмулу машҳур аст, барои пурра коркард ва ба истеҳсолот нигаронидани он аз тамоми имконоти мавҷуда истифода карда мешавад. коргарони корхона саломатии ҷомеаро дар мадди аввал қарор дода талош менамоянд ки беҳтарин маҳсулотро аз гиёҳҳои шифобахш барои мизоҷон ва харидорон пешкаш намоянд. талабот ба хушкмеваҳои аз ҷиҳати экологии тозаи тоҷикистон дар кишварҳои хориҷӣ афзоиш меёбад. хушкмеваҳои тоҷикистон ба Федератсияи Русия, Қазоқистон, Озарбойҷон, Арманистон ва якчанд давлатҳои Аврупо содирот мешаванд. гузориш дар ин хусус. сифати баланд ва таъми нотакрор муаррифии шоистаи тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ. дар корхонаҳои коркард ва истеҳсоли хушмеваи ҷумҳурии тоҷикистон истеҳсоли наздик ба 80 номгӯи маҳсулот ба роҳ монда шудааст. навъҳои гуногуни хушмеваи ватанӣ имрӯз ҳам дар бозори дохилӣ ва ҳам дар кишварҳои хориҷӣ талаботи зиёд доранд. аз ҷумла танҳо аз навъҳои гуногуни зардолу зиёда аз 25 намуд маҳсулот омода мегардад. ҳамзамон аз олу, себ, хурмо, шафтолу, анҷир, тут, лимон, чормағз, писта, бодом ва инчунин аз навъҳои мухталифи ангур мавис истеҳсол карда мешавад ки бо сифат ва таъми хоси худ миёни истеъмолкунандагон маҳбубияти хос дорад. хушмеваҳои тоҷикистон дар бозорҳои хориҷӣ низ ҷойгоҳи устувор пайдо намуданд. аз ҷумла дар шаҳри Пензаи Федератсияи Русия талабот ба маҳсулоти ватанӣ зиёд буда бо мақсади қонеъ намудани ниёзҳои муштариён соҳибкори тоҷик 2 мағозаи фурӯши маҳсулоти истеҳсоли тоҷикистонро таъсис додааст. дар ин нуқтаҳои савдо донаи зардолу, ғулин, тут, чормағз, хуч, мавиз, себу нок, меваҳои консервашуда, полезиҳо, меваҷот ва сабзавоти тару тоза, инчунин маҳсулоти саноати хӯрокворӣ аз ҷумла нӯшокиҳои ташнашиканд ва маҳсулоти қаннодӣ ба харидорон пешниҳод мегарданд. қобили зикр аст ки тамоми молу маҳсулоти ба фурӯш баровардашуда истеҳсоли тоҷикистон буда ин омил дар муаррифии шоистаи иқтидори истеҳсолии кишвар ва ҷалби таваҷҷӯҳи шаҳрвандони хориҷӣ ба маҳсулоти ватанӣ нақши муҳим мебозад. маҳсулотҳои тоҷикистон дар Федератсияи Русия харидорҳои бисёре доранд ки ҳоло мо дар яке аз мағозаҳои шаҳри Пенза қарор дорем ки дар ин ҷо маҳсулотҳои ватании мо монанди меваҳои хушк, равғани зағири исфара ва барги ангури тоҷикистон ки дар кӯзачаҳои консервашуда ба фурӯш бароварда шудаанд. хушмеваҳои содиротии тоҷикистон асосан дар қуттиҳои картонӣ ва пластикии муосир бо тарҳи зебо ва мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ бастабандӣ карда мешаванд ки ба рақобатпазирии онҳо дар бозори ҷаҳонӣ мусоидат менамояд. бояд таъкид кард ки тоҷикистон ҳамчун яке аз кишварҳои асосии истеҳсолкунандаи навъҳои гуногуни зардолии хушсифат эътироф гардида лаззати хушмеваҳои он дар бозори ҷаҳонӣ мавқеи хос дорад. рушди соҳаи коркард ва содироти хушмеваҳо яке аз самтҳои муҳими иқтисоди миллӣ ба шумор рафта барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ, афзоиши ҳаҷми содирот ва таҳкими нуфузи маҳсулоти тоҷикӣ дар арсаи байналмилалӣ заминаи мусоид фароҳам меорад.
در مؤسسه دولتی کالج طبی شهر خوجند همایش علمی تحت عنوان استراتژی مقاومت با کروپسیا در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 برگزار گردید. اشتراکچیان وابسته به پیشگیری از عملهای کروپسیونی و خطر این پدیده نامطلوب به جامعه فکر و اندیشه های خود را بیان نمودند. همکاران ما موضوع را پیگیری نمودند. در مؤسسه دولتی کالج طبی شهر خوجند همایش علمی عملی فهماندهی در موضوع مقاومت با کروپسیا کفیل رشد ساحه تندرستی دایر گردید که در آن نمایندگان ریاست اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد شرکت کرده با آموزگاران و دانشجویان این بارگاه تعلیم ماهیت و مضمون پیشگیری از عامل‌های خفی کروپسیونی در فعالیت کاری، مناسبت‌های هر روزه و مسائل‌های وابسته به این موضوع نظر و اندیشه‌ها بیان داشتند. تاکید گردید که کروپسیا یکی از عمل‌های نامطلوب در بین جامعه بوده برای پیشرفت ساحه‌ها مانع جدی می‌گردد و از این رو مقاومت با کروپسیا یکی از افضلیت‌های مهم سیاست دولتی جمهوری تاجیکستان محسوب می‌یابد. در قانونگذاری برای پیشنهاد پاره، طلب کردن یا گرفتن مبلغ و همه گونه عملهایی که در آن نشانه‌های ظهور کروپسیا دیده می‌شود، جوابگری در پی دارد. تاکید گردید که طبق طلبات ماده 10 قانون جمهوری تاجیکستان درباره مقاومت با کروپسیا تمام وزارت و اداره‌ها سوبیکت مقاومت با کروپسیا محسوب یافته با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان استراتژی مقاومت با کروپسیا در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 قبول و مورد عمل قرار دارد که در برابر نهادهای دولتی از هر شهروند مسئولیت در اجرای استراتژی طلب می‌کند. در همایش برآمدکنندگان وابسته به پیشگیری از تروریسم، اکستریمیسم، گردش غیرقانونی مواد مخدر، مقاومت علیه سودای آدمان، دیگر مسائل‌های وابسته به این سمت با آوردن مثال‌ها، تحلیل وضع جهان و شرکت کنندگان عاقبت‌های منفی آن به دولت، جامعه، حیات آسایشته انسان‌ها شرح دادند. در مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی 159 ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه دوره ناحیوی آزمون جمهوری جهاندانی از زباندانی است با اشتراک وسیع تربیت گیرندگان، آموزگاران و نمایندگان ساحه معارف برگزار گردید. گزارش در این خصوص. در مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی رقم 159 ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه دوره ناحیوی آزمون جمهوری جهاندانی از زباندانی است با اشتراک وسیع تربیت گیرندگان، آموزگاران و نمایندگان مقامات ساحه معارف برگزار گردید. ضمن آزمون تربیت گیرندگان مؤسسه های تا مکتبی ناحیه شاه منصور از روی چند شرط: قرائت شعر، صحبت آزاد، پاسخ به سوالها، معرفی دولت‌ها و فرهنگ‌های گوناگون مهارت خود را نشان دادند. برآمدها از آمادگی جدی، ذخیره غنی لغوی و قابلیت خوبی سخنوری کودکان شهادت می‌داد. در شیرخوارگاه کودکستان 159 ناحیه شاه منصور آزمون جهاندانی از زباندانی گذشته شده است که در این آزمون کودکان تمام مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی ناحیه شاه منصور شرکت ورزیده ایستاده‌اند. آنها سعی و کوشش کرده ایستاده‌اند که دانش، ملکه و مهارت خود را در این آزمون نشان دهند. هیئت یکمون به سطح زباندانی، طرز بیان، مهارت صحنوی و ایجادکاری بهای کسبی داد. تاکید گردید که آموزش بروقتی زبانها برای تشکل شخصیت همه‌جانبه رشد یافته زمینه مساعد فراهم می‌آورد. مورد و ذکر است که برگزاری چنین آزمون‌ها در زمینه تطبیق سیاست دولتی در سمت رشد معارف و زبان‌آموزی صورت گرفته برای تربیت نسل صاحب معرفت و رقابت پذیر مساعدت می نماید. قید گردید که دور ناحیوی آزمون بهترین اشتراکچیان را برای راحت گرفتن به دور شهری معین نموده کارهای آمادگی به مرحله نوبتی ادامه دارند. طبیبان تاجیک با طب ملی باز یک نوگانی وارد نمودند. این نوگانی در معالجه سرطان وسیع استفاده شده احتمال پررش شفا یافتن بیماران را بیشتر می نماید. تفصیلات در گزارش نوبتی. باز یک نوگانی در سمت طبابت بیماری های انکولوژی در مؤسسه دولتی مرکز جمهوری علمی سرطان شناسی وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان به دست آورده شد. در عمل اجرا نمودن اصول معاصر عملیات میکروموجی برای طبابت آموزهای جگر در کشور ما بار اول صورت میگیرد. اجرای این عمل مرکب از جانب متخصصان ساحه طب در تاجیکستان موفقانه صورت گرفت.
با تاکید طبیبان جاری نمودن این اصول مرحله مهم در رشد انکولوژی اینترونسیونی و جراحی کم زخمی در کشور بوده. امکانیت های طبابت معاصر بیماری های انکولوژی را وسیع می نماید. قابلیت 3 میکروموجه اصول بلند تکنولوژی کم زخمی بوده. استفاده از انرژی الکترومگنیتی با سمت زیاد باعث بلند شدن حرارت بافته و با وجود آمدن نکروز کوآگولیسیونی حجره های آموسی می گردد. عملیات جراحی از 5 تا 7 دقیقه و مهلت بستری گشتن نفرانی عمل شده 1 روز را در بر می گیرد. این نماد عملیات جراحی امکانیت می دهد که طبابت آموزهای خوش صفت و بد صفت اندازه های خورداشته دارای بیماری های همردیف خطرناک ببوریش و پررگی طبابت شوند. قبلا برای گذراندن چنین عملیات جراحی شهروندان ما به خارج کشور سفر می کردند. از جانب شعبه اگنتی مهنت و شغل اهالی در ناحیه عبدالرحمن جمعی در مرکز ناحیه یارمارکه جایهای کاری خالی و وظیفه‌های آزاد گذرانیده شد که در آن تشکیلات مؤسسه‌ها و دیگر سوبیکت‌های کارفرما به خواهشمندان جایهای کاری پیشنهاد نمودند. شرح بیشتر در گزارش همکارانمان. در زمینه اجرایش برنامه دولتی مساعدت به شغل اهالی با مقصد تأمین کارجویان با جای کار دائمی و موسمی در مرکز ناحیه عبدالرحمن جمعی طبق نقشه کاری شعبه اگنتی مهنت و شغل اهالی در ناحیه یارمارکه جایهای کاری خالی و وظیفه‌های آزاد دایر کرده شد. در این تدبیر عملی تشکیلات و اداره‌ها، خواجگی‌های دهقانی و دیگر سوبیکت‌های کارفرما شرکت نموده وابسته به احتیاجات خود وظیفه‌های آزاد را به ساکنان ناحیه پیشنهاد نمودند. در این یارمارکه زیاده از 128 جای کارخانه که این را با ما مؤسسه کارخانه ها نوابسته از شکل نوتیشن پیشنهاد نمودند. در این یارمارکه همه جماعت ها کارخانه های ناحیه جای کار خود را به ما پیشنهاد نمودند. طبق اطلاع مسئولین ساحه در ناحیه عبدالرحمن جمعی دوام سال 2025 12 مرتبه چنین یارمارکه های جای کاری خالی و وظیفه های آزاد گذرانیده شده است که در نتیجه زیاده از 140 نفر ساکنان بیشغل به جای کاری دائمی و موسمی تامین کرده شدند. در چاره‌بینی 45 نفر مراجعت کنندگان با شغل دائمی، 120 نفر با کار موسمی و 20 نفر با کورس‌های بازآموزی به قید گرفته شدند. بهر صاحب کس نمودن نفران کارجو و بیشغل از جانب اگنتی مهنت و شغل اهالی در ناحیه یک چند کورس‌های کوتاه مدت آموزشی به مانند کفشگر برقی، آشپزی، دوزندگی، آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی و دیگر اختصاص‌های مربوط به طلبات بازار مهنت، راه‌اندازی و مورد عمل قرار دارند. شاهزاده سمندر موسی نور محمد، ناحیه عبدالرحمن جمعی، اخبار. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت برای تامین اهالی با گوشت و شیر و کارخانه‌ها با اشیاء خام، فرمه‌های چروداری و خواجگی‌های دهقانی به راه مانده شده است. بهر دقیق معین نمودن سرشمار تهیه دورنما برای تامین اهالی با محصولات چروداری و تحلیل وضع ساحه از جانب سرایست اگنتی امور در ولایت سوخت، معرکه به حسابگیری در شهر و ناحیه‌های ولایت ادامه دارد. تفصیلات در گزارش همکارانمان. برای تهیه دورنمای ساحه چارواپروری معین‌سازی شماره دقیق چاروای کلان مال میده پرنده امروزها کارمندان و متخصصان سرایست اگنتی امور ولایت سوخت در شهر و ناحیه‌ها، محله‌ها و عائله‌ها به حسابگیری آن را عملی می‌نمایند. روندی به حسابگیری در جماعت دیهات دهمای گلخانه و دیگر جماعت دیهات ناحیه جبار رسولوف در یک جایگاه با مقامات محل صورت گرفته، گروه کاری به حسابگیری به محله و خانواده ها رفته در هر یک عائله به طریق پرسش صحبت با اعضای عائله سرشمار چاروا و پرنده را معین و به حساب گرفتند. همچنین در فرمای چارواداری نیز به حسابگیری گذرانیده شده، بنا به حساب مرحله اول سرشمار چاروا مال میده زیاد شده. مشاهده ها بازگوی آنند که در فرمه ها و منزل های اهالی سالهای آخر بیشتر توجه به پرورش ذات‌های سرمحصول چاروای سیمنتالی سیاه‌الو بیشتر شده. در بعضی عائله ها از 1، 2 تا 10 سر چاروا پرورش می‌یابند. در برای خودگیری سرشمار چاروا البته این سرتاسری می باشد، هم در خواجگی‌های جمعیتی و هم دهقانی و هم اهالی به راه مانده شده است. ما هم چاروای کلان شاخدار و هم از آن جمله سرشمار قطاس را نیز به حسابات فرا گرفتیم. چاروای میده نیز و اینچنین سرشمار پرنده نیز در این به حسابگیری در سطح ولایت برای خودها گرفته می شوند. از ماه ینور تا اولهای ماه مارس این معرکه برای خودگیری چاروا را گذرانیم. این هم به آن خاطر می باشد که در دوام سال 2025 و اولهای من از سال 2026
هم از چرگوی کلانی شخدار و هم از چرگوی مایده نسل گرفته می شود. کارهای به حسابگیری متخصصان سرریاست امور در ولایت سوغد با یک جایگاه مقامات محل در ریاست کشاورزی در ناحیه جبار رسولوف باباجان غفورов نشان داد که اویله‌ها در نگهداری پرورش چاروا مال مایده مسئولیت کلان ظاهر بنمایند. حالا در فرم چارواپروری جماعت دهات گلخانه ناحیه جبار رسولوف و چنین فرم به نام بابا مقصود در ناحیه باباجان غفورов از چاروای کلان و مال مایده نسل‌های سالم گرفتند که این باعث افزایش سرشمار می‌گردد. از سال 2013 مال ذاتی کلان شاخدار سیمنتال را آوردم که هم به گوشت و هم به شیر روانه کرده شده است. دوام این 13 سال 13 دانه به 110 دانه برآوردم. رفته گذرانیدن به حسابگیری سرشمار چاروا، گاو، قطاس، اسب، اینچنین مال مایده، بزرگ گوسفند، پرنده در جماعت دهات غازیان، سیورز، دادابای خلمت و ناحیه باباجان غفورов دیگر شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد پرسش با خانواده‌ها نشان داد که در بسیار عائله‌ها جهت منفعتناک بودن پرورش و نگهداری چاروا سرشمار زیاد و نسبت سال پیش فرقیت زیاد بوده. در قسمی از عائله‌ها پرورش مرغابی، خرگوش نیز راه اندازی شده است که این منفعتناک محسوب می‌یابد. با مقصد بهتر نمودن وضع اکولوژی محل، پیشگیری تاثیر عامل‌های منفی طبیعی و فراهم آوردن محیط سالم برای زندگی ساکنان در گوشه و کنار کشور پیوسته تدبیرهای سازنده راه اندازی می‌گردند. در همین زمینه در شهر و ناحیه‌های جمهوری اقدام عمومی نهالشینانه برگزار شد که مقصد از آن سرسبزگردانی و تحکیم توازن اکولوژی روانه گردیده است. ادامه موضوع در گزارش همکارانمون. 7000 بیخ نهال همیشه سبز صنوبر که این نوبت در دایره به کشور سبز تبدیل دادن تاجیکستان از جانب کارمندان سرریاست حفظ محیط زیست در شهر دوشنبه در حدود مؤسسه دولتی باغ غلبه و نگهداری جنگل شنانیده شد و اقلیم این موضع مطابق و در آینده این مکان را زیب و زینت دیگر میبخشد. این تدبیر در اساس برنامه دولتی اوید به کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 که با مقصد بهداشت وضع اکولوژی جمهوری، پیشگیری تاثیر نامطلوب تغییرابی اقلیم و مهیا نمودن شرایط مساعد زیست اهالی قبول گردیده است عملی کرده می شود. سبزکاری و نهالشینانی نه فقط اهمیت بزرگ خرمی و زیبایی دارد، بلکه خطرهای مدهش اکولوژی را نیز از بین میبرد. انتخاب نهالی به موضع مطابق و استانداردی، ترتیب معین علما اساس نکرده شده نهالشینانی و از همه مهم نگاهبین منبع آن اساسی سبزش نهال را تشکیل می‌دهد. در این زمینه کارمندان سرریاست حفظ محیط زیست در شهر دوشنبه با رعایت تمام قاعده‌های پرورش، نشأ و نمای منبع آن را تامین خواهند کرد. در شهر وحدت پی عملی نمودن برنامه دولتی کبودیزارکنی مملکت تا سال 2040 و سرسبز و خرم نمودن دیار تدبیرهای سبزگردانی پیوسته راه اندازی می‌گردد. امروز در موضع کوهدامن شفت راه نقلیاتی وحدت نورک با عزم و اراده وطن دوستانه ساکنان 200 بیخ نهال ارچه شنانیده شد. دوام سالهای زیاد این موضع جای ناآباد و زمینی بیکار خوابیده به حساب می‌رفت. همکنون با شنانیدن نهالکان همیشه سبز زمین کوهدامن این موضع آینده نزدیک سرسبز گردیده به زیباترین مکان مبادل خواهد گشت. هر نفر اشتراکچی امروز با مقصد آینده درخشان مملکت و سرسبزی دیار با نیت نیک چنین عمل آبادکارانه را به سامان رسانیدند. دوام چند روز اخیر با راه اندازی نمودن تدبیر سبزگردانی در شهر وحدت 4000 بیخ نهال همیشه سبز و آرایشی شنانیده شد. سبزش نهالکان شنانیده شده را کارمندان بخش حفظ محیط زیست شهر پیوسته نظارت می‌نمایند. شنانیدن نهال‌های گوناگون در شفت راه‌های نقلیاتی موضع‌های موافق شهر آینده هم ادامه یافته. مسئولان مقصد دارند که سال جاری 20000 بیخ نهال‌های همیشه سبز آرایشی و میوه‌دهنده شنانند.
маъракаи ниҳолшинонӣ дар доираи сиёсати давлатии сабзгардонӣ ва беҳтар намудани вазъи муҳити зист роҳандозӣ гардида, ҳадафи он зебову обод намудани шаҳр ва афзоиши майдонҳои сабз мебошад. иштирокчиёни ин маърака дар ҷойҳои муайяншуда садҳо бех ниҳоли сояафкану ороишӣ шинониданд. мутахассисони соҳаи кабудизоркунӣ тарзи дурусти шинонидан ва нигоҳубини ниҳолонро ба иштирокчиёни маъракаи ниҳолшинонӣ фаҳмониданд. имрӯз дар тамому ташкилоту муассисаҳо, ҷамоатҳо ва маҳаллаҳо ниҳолшинонӣ шуда истодааст. мақсади асосии мо барои сарсабзу хуррам гардонидани тоҷикистони азизамон мебошад. ба гуфтаи масъулин чунин иқдомҳо ба беҳтар гардидани ҳавои шаҳр, пешгирии чангу ғубор ва фароҳам овардани муҳити солим барои сокинон мусоидат менамояд. маъракаи ниҳолшинонӣ танҳо як чорабинии якрӯза набуда, балки як қисми барномаи дарозмуддати рушди устувори шаҳр мебошад. дар назар аст ки то охири сол зиёда аз 22 000 бех ниҳол шинонида шавад. дар саҳифаи навбатии ҳамкоронамон шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд. таваҷҷӯҳ намоед. гурӯҳи лижаронҳо ҳангоми лижаронӣ назди кӯҳҳои Калифорния зери тарма монданд. дар натиҷа 8 нафар ба ҳалокат расид. ин фоҷиа дар минтақаи маъмули кӯли Тахо рух додааст. дар ҳайати ин гурӯҳ 15 нафар буданд. тибқи маълумоти мақомоти маҳаллии наҷотдиҳандагон тавонистанд 6 нафарро аз зери тарма наҷот диҳанд. барои амалиёти наҷотдиҳӣ 50 мутахассис дар ҷои ҳодиса фаъолият дорад. бориши аз меъёр зиёди барф дар Руминия ба ҳаракати нақлиёт парвози ҳавопаймоҳо мушкилӣ эҷод намуд. тибқи иттилои мақомот дар пойтахти ин кишвар шаҳри Бухарест парвози ҳавопаймоҳо ба таъхир гузошта шуд. дар ҷануби кишвар роҳҳои автомобилгардро то муддате бастанд. иттилоъ дода шуд ки аз сабаби номусоид будани боду ҳаво бандарҳои баҳри Сионист то муддате баста боқӣ мемонанд. давоми чанд рӯзи охир Фаронса дучори тӯфон ва обхезии шадид аст. иттилоъ расид ки дар Фаронса баъд аз боридани боронҳои пайдарпай боз як тӯфон бо номи тӯфони Педро ба амал омад. дар натиҷаи ин тӯфон 1700 нафарро ба ҷои амн кӯчониданд. тибқи иттилои мақомот дар баъзе минтақаҳо ҳолати изтирорӣ эълон намуданд. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансияту хонобод бимонед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 20 феврали соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии обҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 5 дараҷа хунук, рӯзона 6-11 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 15-20 дараҷа хунук, рӯзона 5 дараҷа хунук мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 8-13 дараҷа, рӯзона 20-25 дараҷа гарм. дар доманакӯҳ шабона 4-9 дараҷа, рӯзона 15-20 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда дар ноҳияҳои алоҳида туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 6-11 дараҷа, рӯзона 16-21 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи тобиаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 18-23 дараҷа гарм. дар ноҳияи кӯҳӣ шабона 5 дараҷа хунук, дар баъзе ноҳияҳо 2-4 дараҷа, рӯзона 6-11 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 8-10 дараҷа, рӯзона 21-23 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо табби хушу волидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.